салом алейкум дӯстони азиз, умедворам хуб ҳастед. як минута видеоброшини муҳаммад иқбол садриддин. иқбол айбан як моҳ гузашт, гуҷодан тарафдорот ҷамшед шариф убромад гуфт ки иқбол ту шайтони, иқбол ту ҳаромхӯри, иқбол мардума пишти панҷара бурдӣ, иқбол пули мардума фан кардӣ. ҷоши тарафдорот муҳаммад иқбол садриддин ҳама хапай ку ҷамшед рост мегуфта. муҳаммад ағоев чӣ вақт хапӣ мебурӣ падараш мегӯӣ як атпушнира. муҳаммад ағоев устоди шуморо кофир гуфт, ҷамшед ҳаромхӯраш гуфт, чорташ гуфт ки ту ранги додоҷон як проститутка будӣ, проститутка мемонӣ. муҳаммад ағоев мадина дидимаш боякин як соат ман хандидам, сарш хамай уже. муҳаммад ағоев чӣ ба намебурӣ пиштиша бигирӣ? чӣ ба? ман медонам ки ҳамаи шумо барои пул мебуромаден, қачи гап мезаден. имрӯз исоқов Айюб иҷозат надодесай ки ягон кас пулаш бизгаронанд, ки ам пулора шумо дабутан шумо бурен дар эфирашон гап занед. ҳамаш хуб мешавад дӯстони азиз. ба сабр бошем. то соли нав бояд мо точкара бумонем. фақат ба пеш.